Ассаламу алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарони азиз, мо чанд намуд натурални продуксияро пешкаши шумо мегардонем ва беҳад молҳои хуб ҳастанд. Турецкий молҳо, арабский молҳо дар ҳамон тарафҳо тайёр кардагианд, гирифтагӣ овардагианд. Иншоалло ки пешкаши шумо мегардонем, беҳад хубанд. Эпидемияи паста бисёриҳо медонанд барои простатит ва барои хунукӣ ва барои фоиза баланд кардан беҳад хубай. Беҳад моли хубанд. Метавонед ки бихӯред. Ишам ранги ҳами падоби ҳамиёд. Баъд аиш тривадном кардагианд. Тривадномҳо иншоалло ки беҳад хубанд. Иёрам бе зарару бе чӣ метавонед ки бихӯред. Се намуд чиз дорад дар дарунаш. Айпеши ки омаден маълумотҳои хубу бештара иншоалло ки айпеши метавонем фаҳмонем. Бисёр чизҳо ҳастанд ки дар камера намешавад фаҳмонда, мумкин нест фаҳмонда мақсад. Айпеши иншоалло ки мефаҳмонем. Ва беҳад алкайсар ахтарофи Арабистон барои одамое ки хунук доранд, бенамоз мекунанд тез-тез. Иёрам беҳад хубанд. Хунукӣ ва пушта обши мекашам мегирам. Саҳар бега ба любой намуд оби гармаи хунукӣ мезанира. Бо нархҳои арзон 500 рубл, 1000 рубл, 1000 рубл ё 2000 рубл аксия кардем, 1000 рубл шидагианд. Ва ҳамчунин таблетка кардагианд. Беҳад хуб метавонед ки бихӯред. Осон кардагианд метавонед ки бихӯред. Саҳар абед саҳар бега метавонед таблеткаашо бихӯред. Ё шояд ним соат пеш аз ҳамхобагӣ. Бародарони азиз, як чизи дигара бигӯм ки мақсад барои зинора намешаванд. Мақсад кӯшиш кунед ки бо ҳамсарои хуби худтон, бо ҳамсарои чизои худтон бихӯред. Иншоалло ҳалоли худтон бихӯред. Иншоалло ки беҳад хубанд. Ё бе зараранд, ягон зарар надоранд. Иншоалло наоборот фоидаро мерасонанд, хунукиам мегиранд, простатитро нест мекунанд, фоизам бисёртар мекунанд. Беҳад молҳои хубанд. Кӯшиш кунед аз зино дур бошед. Одамое ки зино мекунанд мақсад нагиранд хубтаракай. Фақат бо занҳои ҳалоли худтон метавонед ки бихӯред. Ва адресоро менависем, город Санкт-Петербург. Адресо номроро менависем дар тай. Иншоалло ки биёед дастрас мекунед. Молҳои беҳад хуб ҳастанд ва айпеши маълумотҳои бисёр метиҳем иншоалло. Ассаламу алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.